Аз ҳамин имрӯз ма гуфтагием, ки шери Аллоҳ, кадомере ки мабодое ки, бобоҷон, хитам бишнав, кадомере ки мабодое ки дар граница мерава, мисол гап, депортш меброя ё мерава намеоя, хос аз барои Аллоҳ, ай ҳамин имрӯз эҳтиборан 50% пулша бармегардонад, чтоб ки ҳамун одам дар қазоқ да мемона. Аксарияти мо ҳамин хелем, ки дар баро, мисол гап, ҳила 20 000 пул дорем, кира занг мезанем? Май ҳамин фоидае ки гирифтам, мисол гап, 50% ҳамуро бармегардонам, метам, чтоб ки бирава. Дуюмаш, бародаро, шумо ҳам бесем фикр кунед, ки ман ҳеҷ вақт ҳамаи ҳамин сум дар кисаи мада намеояд. Расходи водитель аста. Ҳар як рейс рафта омада, мисол гап, то 30 000, то 40 000 водителя метем, бародаро. Амоне ки ай ҳамун фоидае ки ҳамун пассажир омагиам, мо якамш ки як тараф одам намебарем, например, дар 7000 да ё 8000 да граница, бародаро, мо хеле намебарем. Мо суми туда обратно мегирем, мием. Аммо шумо чӣ хеле ҳозир ҳамин фикр мекунед? Аксарияти шумо мумкин ягон фикри безеб кунед. Бародарҷоно, шумо мерен ҳамин Тоҷикистон равитонда, билета мехарем пул қати, ё бародаро, ё нотуғлӣ, билета мехарем пул қати, мерен. Вақте ки самолёт бирава, суми шумо возврат намешавад, правильно, бародаро? Леки, бародарҷоно, ман ҳам амира мебарам, хос аз барои Аллоҳ, вақте ки шумо гаштен, ман мисол 50% пултона мегардонам, ки неи ёрдами ҳамчун бародарона гузарем, бирен. Як шӯхӣ. Э, бародарҷон, ами фақат ҳамин гапҳоро гуфтаеса, чӣ дар кор, бародарҷон? Як шӯхӣ кардам, бобоҷон, ба сари зан шараф чӣ кор кард? Э, бародарҷон, гуфтагие, ки ман Тоҷикистон рафтам, омадам 3 моҳа. Метавонем, бародарҷон, 100% граница бирем, бигардем, биен, ягон проблема нест. Регзада буд шава баромадам. Бале, бародарҷон, метавонен, регистрация буд шава, метавонед ки бирен. Дар граница дахолат надорад, фақат дар роҳ да мушкилия. Ма будуда ягон ҷа менто макам, 500 сум, 1000 сум расход мешавад. Ҳоҷӣ, кӯи қадар шаб бихон, суни поёша дига успеть намекунем, бародаро, бародаро. Ин ҳами Тоҷиддин Шарипов, ту ҳозир ина, бародарҷон, нависондае, ки ҳаматон шайтоне. Агар ту мардак бошӣ, ина ман ҳам мардакам, ҳозир занг бизан. Чӣ шайтонгари мара ту дар ҳамин ҷа дидӣ? Ҳеҷ вақт қасам нахӯр. Ҳозир агар дар ҳамин ҷа ягон шайтонгари мара дидӣ, ҳозир ина занг бизан: 999 891 75 50. Ҳозир занг бизан, дар пеши ин бародаро матра дар громкость мемонам. Чӣ шайтонгари дидӣ? Факт, далел надорӣ, чӣ дар кор гап дурӯғ мезанем, бародарҷон? Шарта вайрунака. Ҳозир номери граница чанда, бачаҳо пурсестудан? Сета на? 999 891 75 50. 891 чанд? 75 50. 999 891 75 50. Бачаҳои азиз, бибинед, ин ҳаминҷа ман номери акай Алиҷона закрепить кардам. Кадмет граница дар кортон, ҳозир бигире, занг зане, закрепить кар. Ина граница навиштагия ку, ба дигар телефон ман закрепить кардам. Бачаҳо, хоҳиш, ҳамин телефон дар дасту доре, телефон дар дасту доре, дар рӯи экран ду бор бизане, илтимос, то ҳамин лайк бисёр шавад. Шероинар, хоҳиш мекунам.